Ана ҳаёте ки шумо орзу мекардед вай ранги худе ки запасной вариант аст ку як рӯз на як рӯз ман шахси нағз мешам, як рӯз ман шахси бузург мешам. Медонед ман чилба будам, шиста фикр кардам, нигоҳ кунам баъзе ҳамин одатҳои бад ман ба ҳаст. Баъд оила кардам ҳамин одати бад 15 солагим бам буд. Ман гумон мекардам ки ман камаке дига ман ақлам пурра мешаду, ман победит мекунам худама, а болои худам ғолибият мекунам, ман шахси тавоно мешам. Ин гузашт, 20 сола шудам. 20 сола шудам, нигоҳ кунам баъзе одати бад ҳаст. Диққат кардестед? вақте ки ман 20 сола будам гумон мекардам ки хай ҳозир ман ёшам, якбор нимбор хатои ба мумкин ҳеҷ гап не, якбор нимбор гуноҳам кунам худоам мебахшад. ман ҳис накардам чӣ хеле 30 сола шудам. Лекин вақте ки 30 сола шудам ман ҳамон одати бада дидам худам бабо. ман шиста оила кардам чӣ ба ин хел шуд, чӣ ба ҳаёти ман ин хел. медони вақте ки ман 40 сола будам ақиб нигаҳ кардаму нигоҳ кунам ҳамин баъзе одатҳои баде ки ман ба ҳозирам ҳаст, ҳаминҳо 15 солагим ба буд, 20 солагим ба буд, 30 солагим ба буд, 35 солагим ба буд. ман худам гуфтам ки Саидмурод, ту чил ба баромадӣ? кай ба одам бар ин зиндагӣ кардана ёд мегирӣ? кай ба ту дар ҳақиқат инсон шудана ёд мегирӣ? медонед мо гумон мекунем ки худе ки вақт ҳаст, худе ки мо успед мекунем. яки медонад чанд соли дига умр мондагӣ аст. аз болои худ кор карда аста аста ман ҳамин чизо дур шудан гирифтам, рӯз то рӯз. чорум саволе ки шумо бояд худатон батиҳед, кадом хел сифати умрама ман аз сар гурзондан мехоҳам? ман сарватманд шудан мехоҳам ё ки камбағал? то есть ҳамин састани материални састани ман чӣ хел буданаш дар кор? баъзе одам мегӯяд ки нимта нун роҳати ҷон, баъзе одам мегӯяд не, ман мехоҳам ки сарватманд шавам ки ҳам худама зиндагӣ нағз бинам, ҳам фарзандом зиндагӣ нағз бинам, ҳам дасти ба хайр дошта бошам. баъзе одам мегӯяд ки дунёи дурӯза аст, ҳамиқа кунам ки ҳамин зиндагим барасад бас аст. дидед, шумо худатон интихоб мекунед. ҳамон интихобе ки шумо кардед ба худованд ҳавая шумо ба метиҳад. ман мегӯям шумо ки ман ҳамон вақте ки натонистам хондан, сета мактаби миёна ман партофтам, сета мактаби олия, ман фаҳмидам ки ин ҳаёт ба одами хуб будан кам аст агар ки пул надошта бошӣ. бисёр дастат танг, корат буд намешад. бовар кунед ана чизе ки як соата ба пул қатӣ кардан мешад, солош қатӣ кардан наметои бепул. ман ин чиза нағз фаҳмидам, аз сарам гурзондам. баъд ҳам вақт орзу кардам ки ман парвардигор, ман мехоҳам ки сарватманд бошам, ман мехоҳам ки шахси тавоно бошам. панҷум, чӣ хел ҳаёти оилавӣ мебахоҳӣ ки аз сар барӣ? чӣ хел ҳаёти оилавӣ мехоҳӣ ки аз сар гузаронӣ? дар оила ту хушбахт будан мехоҳӣ ё ки чӣ хел? чӣ хел оила кардан мехоҳӣ? шумо бояд нависед худатон ба. чӣ хел ҳаёти оилавӣ бурдан мехоҳед? ҳамин саволо ба ки ҷавоб навистед, шумо мебинед ки майнаи сари шумо, тасаввури шумо, ҳаёти шумо чӣ хел ҳавай майнаи сари шумо як образ ба пайдо шудан мегирад. баъд осон аст. вай аввал майнаи сар ба пайдо мекунед, баъд ҳаёт ба тасдиқ кардан метоед. агар не ина шумо кардан наметавонед. чӣ хел ҳаёти оилавӣ ман бурдан мехоҳам? ман барои худам интихоб кардам ки ман мехоҳам ки 15 та фарзанд дошта бошам. ман барои худам интихоб кардам ки ман ягон вақт умрам ба ман дурӯғ намегӯям, на оилам ба, на фарзандам ба. ин беҳад зарур. ин ман ба ёрдам кард, ман ба хеле ёрдам кард. шумо интихоб кунед худатон. шашум, кадом соҳа ба ман бояд ки профессионал шавам? вақте ки одам таваллуд мешавад, мегӯям ки вай фалонче, зани фалонче духтарча таваллуд кардааст ё ки писарча таваллуд кардааст.
ягон кас намегӯяд ки зани фалончи юриста таваллуд кардааст ё ки муаллима таваллуд кардааст ё ки духтура таваллуд кардааст. Не, мегӯям ки ё писарча таваллуд кардааст ё духтарча таваллуд кард. Не ки вақте ки инсон мемурад аз ин дунё мегузарад, мегӯянд ки духтур мурд, судия гузаштааст, адвокат мурдааст ё ки мегӯям ки директори савхоз мурдааст. То есть байни таваллуд шудану ҳамин вафот кардан дар ҳамин муддат инсон шахсияти худаш месозад. барои шумо бояд ки ҳамин савол ба ҷавоб диҳед ки шумо кадом соҳаба шумо профессионал шудан мехоҳед. Не ки ҳамон соҳаба шумо профессионали бақувват шавед. Ман вақте ки ба русӣ гап мезанам, як гапи хуб дорам ман. Станьте лучшим для кого-то, чем быть средним для всех. Нигоҳ кунед. Барои як кас беҳтарин шавед, чем мобайн барои ҳама. ҳамин барои як намуд одамо шумо бояд ки беҳтарин шавед. барои ҳамон шашум савол анамин. Кадом соҳаба ман профессионал шуда мехоҳам, мутахассиси бақувват шуда мехоҳам. ҳамон соҳа шумо барои худатон интихоб кунед. Шашум савол. Ҳамин какие мои жизненные ценности? Анакун тоҷикиш ба ин жизненные ценности ман ҳозир фикр кардам дар кор. Кадом қонунҳои ҳаёт барои ман, кадом арзишҳои ҳаёт барои ман қимат аст? Кадом арзишҳои ҳаёт барои ман дар ҳақиқат қимат аст ки ман ягон вақт виҷдунам намебардорад ки ҳамин арзишҳое ки худам ба интихоб кардагам ҳамуна шиканам, ҳамон ваъди худам кардаги худам ман аз ҳавай гузарам. шумо бояд ки барои худатон нависед якчандта. ман ҳамин арзишҳои ҳаётама 114 навистагӣ. анавай ман ба шахсиятам ба ёрдам кард. ҳамчун шаҳрванд ман бояд чӣ кор кунам? ҳамчун падар барои фарзандон ман бояд чӣ хел инсон бошам? ман якташи мехонам шумо ба. ман мехел навистам ки ҳамчун падар ҳама шахси наздиктарин барои фарзандонам ман бояд ки ман шавам. барои ояндаи фарзандҳои ман ба ҷавобгар ҳаст на ҳукумат, на ҷамъият, на мактаб, на детский садик. ягон кас не. барои ояндаи фарзандҳои ман танҳо ман ҷавобгарам. агар ки фарзанди ман дилаша ба ман бовар карда, дилаша кушода гуфтан наметавад, ҳамон лаҳза ман ҳамчун падар, значит ман нереализованный. ҳамчун падар ман значит ҳамон мақсад ба расидагӣ не. худама ташаккул додагӣ не ҳамчун падар. ин як арзиш ки ман барои арзиши ҳаёт ҳамчун падар ман навистагӣ барои худам. ҳамчун шавҳар ман чӣ навистагӣ? арзиши ҳаёт, то есть қимати ҳаёт барои ман ҳамчун шавҳар. ман чӣ навистагӣ? Ягон вақт умрам ба, ягон вақт я не буду вести тайный образ жизни от своей супруги. ягон вақт тамоми умрам ба ман бояд ки аз ҳамин оила ҳаёти дуруягӣ набарам. ин беҳад зарур. вақте ки шумо дарунатуну берунатун як хел шуд, вақте ки шумо дарунатун ин хел сиёҳ намешаду, дар даруни шумо ягон хел сирру асрор несту, ҳамаш дарун берун тоза, сафед, шумо тавоно мешед. баъд шумо инсон мешед.